салому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама подписчикои гироми қадри шабакаи Хазинаи маърифат. Шорух ҳастам дар хизмати шумо. Имрӯз вақти он расидааст дӯстони азиз, як канали монетизатсиядор гирифтагем. Агар харидоро бошанд, нами шабакае ки ҳозир шумо ҳамин видеоро тамошо кардаистен дорои 842-43 яъне подписчик дорад. просмотроша ҳозир хай медроем, худмон мебинем активности канал чӣ хелай. Инами поискда Хазинаи маърифат мезани, аввали аввалда ҳам видео меброя, ҳам каналам дига хеле ном хеле вай нестай. 103 видео дора. Ина хай видеоро хутон чӣ хеле ки дидестен. 2 рӯз пеш партофтагим 308 гирифтага, 4 рӯз пеш 884. Хулас ина просмотрош 2200, 1947, 896. Хулас ина хай хутон дидестен. Харидоро боша, агар рақамои мара ба фикрам ки бисёритон медонен ба чӣ сабаб ман каналам мефурӯшам, бо сабабо ҳам дора. Ба сабабе ки бозам мегӯм ки канали монетизатсиядор гирифтем. Рости гап вақтмон тангай, вақтмон тангӣ мекуна, намерасем ба ҳардиш. Агар не и канал мақсад чӣ хеле ки шумо медонем беҳтарин канале. хоҳиш мекунам одамое ки беҳуда занг мезананд, лучи занг назанен. Одамое ки агар наворҳои исломӣ мепартоянд, иншоалло агар ҳам хеле одамо бахараш, бо беҳтарини беҳтаринош мешава ки сартопо гуфтаи гапо наворҳои исломияи ҳамаш. Хулас ина чӣ хеле ки шумо дидестен, ҳама просмотрош беҳтаринанд. Ина ягон просмотри надора ки 50-та, 60-та, 40-та, 50-та хеле надора. Ҳамаш гуфтаи гапо 200 болоай, 100. Аммо эфирош 100 чанда дига ҳамаш 200, 300, 400, 1000, 2000. Хулас вақти шуморам зиёд намегирем бародаро. Хай занг бизанен дар WhatsApp, бо ҳам рақаморо дар комментария менависонам. Занг бизанен, як муомила мекунем иншоалло ба як нархи дастрас. Бо як-ду шарти дига ҳам дора. Агар харидоро бошанд, ба як-ду шарт қатъиян мефурӯшемаш. Хулас харидоро занг бизанен, суҳбат мекунем, ба як мақсаде меоем иншоалло. Ина хайр, ина ин плейлист ҳама чизаш ҳуяй. Ина канал дорои 34234 та просмотрай, общий просмотрош. Хулас инам хеле каналай. Ина чӣ хеле ки шумо дидестен дӯстони азиз. Айда дигам ба фикрам ки наворҳои хуб намешава. Хайна харидоро бошанд, рақамода занг бизанен. Вақтона зиёд намегирам. Аллоҳ ёру ёваратон бошад. Харидорои конкретни бошанд, интизор ҳастам. Худованд нигаҳбон.